Салом алейкум бародаро. Ман имрӯз хостам дар бораи чӣ гап, яъне ки дар бораи ҳамин видеоро чӣ хел симат кардем, дар ҳамин бора мисол шумо дар каме маълумот додам. Шумо метавонед ҳамин хеле истифода кунед бародаро. Пеши ҳама бародаро дар ҳамин канали ма подписаться кунед, лайк монед, ки то ки видеои дигари хабардор бошен. Метавонед поделиться ҳам кунед бародаро. Бародаро дар бораи чӣ гап ки боша, бародаро бисёр бародаро пурсидан, мисол чӣ хел чӣ гапа регистрация кунем, мисол чиоша қарз гирифтанша, мисол время платежа меёрам видеои дигарим дар нишон додам. Шумо метавонед бесплатни звонок 70 занг занед, ҳамин номрои ки дар рӯи экран дидестен, дар ҳамин номро занг занед, дар бораи маълумот, дар бораи чӣ гап бо маълумоти пурра бигиред бародаро. бо метавонед бародаро дар бораи чӣ гап ки боша, шумо дар Москва ҳамин чӣ гапа регистрация кардан наметавонед бародаро. ҳозир пештар теледвақати мешид, ҳозир ҳамирам админит кардан, мисол шумо наметавонед чӣ кунед, да мисол регистрация кунед дар Москва. Шумо метавонед ба Тоҷикистон занг занед, ба ягон ҷуратона ё ки акатона, мисол ба ки кадом мехоҳед худтон медонед ки дар занг занед. Мисол ягон одаме ки шумо дар сим-карта мегира, ҳамон одам дар занг мезанед, мегӯед ки бародаро барои чӣ гап, ҳамин вақт ки кадом ҷое ки мегира мехара, ҳамонҷа бирава бигӯ ки барои чӣ гап мада ягон номер бите бигӯ. ӯ ҳам логин мета, ҳам номротона мета, ҳам паролтона мета, да шумо дигар регистрация намекунед. ҳам паролтона, ҳам номер мета. номротон хай логинтон мешавад, ав пароли дуакиш паролтон мешавад. Шумо метавонед просто ҳам хел обычный бидроен регистрация кунед. Мисол ягон ҷои ягон регистрация кардаги хелшта ёрайда, мисол логин парол мечинед, медроен бо истифода мекунед, гап мезанед, мисол чиш дар кора хай вақте ки оварден неҷи передаться звонок гуфтаги айҷа метавонед алиш кунед, да мисол вседа монед, мисол ҳамаш вақте ки вседа монден кор кам мегира, ягон айс телефонам кунам я айс занг заненам мерава, баъд ҳамаш одди кор мекунад, ки бо ягон чизи дигатон дар кориш набошед, ҳамин 70 занг занед, шумо да бо маълумоти пурра мета. бо ҳаста бародаро, ҳамин видеоро чӣ хел симат кардем, дар ҳамин бора ҳам хостам каме маълумот додам. ҳамин видеоро илтимос то охириша тамошо кунед ки дар чӣ борае. ҳамин видеоро бародаро чӣ хел кидестем, ман симат кардем. Ин ҳамин программа қатъи шумо просто медроем Play Market, менависен как снять видео с экран. Как снять видео менависен мешавад, как снять как снять видео гуфтаги ҳамира поис мекунем. ай боло чорумша на баъди мобизона запис видео с экран гуфтаги ҳамира скачат мекунем, установка мекунем. навозимед чӣ хел кидестем, ҳамира установка мекунем, уже ма установка кардаги ҳамира установка мекунем. вақте ки установка кардем, ҳозир ман мебарам айҷа, ина ман ҳамира установка кардам. шумо метавонед ҳамин қатъи мисол рӯи экрани телефонтона мисол камера кунед, ҳамин хидашча симат мекунед, боло дар запис сохранит, поинашта сурат рӯи экранша сурат мегира, бо инаи чишмакша биҷиқен, мисол шумора худтона нишон мета. ина чӣ хел кидестен, мара ҳозир нишон додеста, ира либои угл бурда мешавад. ям бисёр программа исоза, мисол ман пештар яъне мобизон қатъи кор мекардам, мисол чем мобизонда и бо состар буда, ҳам мисол поинда ҳам худтона нишон мета, ҳам мисол дигар чизҳо симат мекунад. ягон ҷои хеле мисол қиинӣ надора. ина чӣ хел кидестем, видеозапис сохранит, ина чишмака меҷиқен худтона нишон мета, поёнашта мисол рӯи экрани телефонтона сурат мегира, ки бо шумо да ягон чиш дар кор шид, бо далши ҳамхел давом чика мерен. хай бародаро, ҳамин қатъи доштам, мисол подписаться кунед, лайк монед, видеои дигарам да бо иншоалло хабарҳои нав қатъи чӣ хел бораи олия видео тайёр кардестем, тайёр кардем. мисол ҳамра мебарорам, шумо бо бибинед дар бораи сум коркунӣ. яда видеоша дидам, действительно гуфтам мегиранд, не ки ман действительно гирифта будам, бо
бо нишонтон метавонем чӣ хеле ҳамира кор каанша нишон метавам. хай подписатсия кунед, лайк кунед дар канали ман. То видеои дигарем. Худо нигаҳбони ҳамаи мо шумо боша. Бо мебинем иншоаллоҳ.